Хнукае ях мекуне. Меги зимистон бошие? Хе меги зимистон боша, зимистонай ку. Э? И ки боша? Одамо ку ҳама ҷои гарм кофтесиян. Э ки боша дар хнуки мегум хча? Ки катафта боша инҷа? Э бача! Э э и хеле накун? Э бача! Ой, хнукае. Э э э бача э э э бача напартохта э э э бача э. Ту чӣ кор мекунӣ? Ҳа? Чӣ ду мепартоӣ хта? Ман хима намепартам. Е? Намепартоӣ? Оба чӣ кор кардест дар хнуки дар тории мости оҳанӣ дар ҳавои хнуки дар барф? Зан кофтесан? Чӣ кофтеси? Зан, зан, зан. Уфе, дар хнуки ҳама ҷои гарм бикова ту бошад зан мековӣ, а? Зан дар чӣ мекова? Ба ҳастам, дидам мекова. Дар ҳамин хнуки? Аҷоиб ку. Ай дига ҷон намешида? Охи и ҳавз уқ оби бисёре надора ки ма бугум ки ҳой дар ним мойчаи тиллои широб берун мерою барои ту арӯс мешава. Дар иҷа арӯс чӣ мекова ки ту мегириша? Ма охи мефорам ки инам арӯсшавандӣ ма дорам ку мисол, намо арӯсшавандӣ ма зан мегирам ку мисол. Инам хеле пастаяну дар анам хеле об мефорам ки даст рӯаш шушту бейса. Ҳоло тя минут бестак. Ту биёӣ ки ҳамон заншавандаи ту дар ҳамин лави об рӯашу шушта эстодагӣ бошад. Мо тамом дона рӯаш бишуд, тамом тоза бошад рӯаш. Дар ҳам хеле ҳаво? О! Табо худо соқ набуди неки. Хай майли допустим. Ака барои чӣ? Охи барои онамун я ҷури маку зафар зафари дуро. Намедонам. Хай майли ҳамон. Ҳамон зафари дуро зан гирифт. Ҳа? Баъд сари мехеза занш нигоҳ мекунад ку ҳуш мера. Барои чӣ ака? Охи рӯи занша бе косметика дида. Эй вой, дер шид, дер шид. Як мошин ақлан намезгара ки бирам тез бирасме. Хнуки ҳаворо бугу. Вой, дер шид, дер шид. Ахир дер мондаме. Э, оина мошин ку? Ҳарче, ҳарче. Э, вой, рафтем инака. Куҷо ҳай кунам? Охи нами тарафи боло рафтанги ҳай карданги ман худам нишон метам ки куҷо рафтан дар корай. Э, не, охи гӯш ку, охи аввал одам медора я салома, я алека. На салом, на алек, биши ҳай ку. Ман куҷо ҳай мекунам охи? Э, ака, ҳамин мошин ай хитай. Ҳамин мошини хидмай. Охи мошини хид ки боша ҳай ку, охи нами рост рафтанги ман худам роҳ нишон метам то охи. Э, хоҳарҷон, охай ин мошини омди шишти ман такси набошум ай кунум. И хеле ҳолат ягон фавқулода ягон ҳолатое вайда одам такси гав мезне мебариша. Ҳамин мошина ҳай кида мешава? Мешава. Охай ки бошава ҳай ки биё бирем охи ҳамин камтар поёнтара кай. Охи гӯш ку, ту охи омади зиди дар омади на салом, на алек, на пурсупос. Дар як мошини мардаки ношинос мешини, духтараки хушрӯ. Ту маро нашиноси, надонӣ ман киюм, дар дили ман чӣ гапай, чӣ кориюм. Ту дар мошини ман шиштӣ, наметарсӣ? Э во, шумо ягон чизи метарсондагӣ доред? Э, мардак, тай кор омадӣ. Э, мардак ҷоне, мардак ҷоне, омадӣ ай кор. Э, мардак ҷоне. Медонӣ чӣ мардак? Як чизак бугум та. Ҳами як ҳафтаи ман набудум ку, мардак. Дар хони очам будум. Ҳами биём айдаи дарвоза будро мардаки. Каса инами бехаки дарвоза монда. Я туфли сиёи баланди пури нигини ҳами хушрӯ ки дарё дастай 3 сол пеш гуфтум бихар дар наврӯзӣ пӯшум бирам сиёи кун баланди пури нигини хушрӯ буд нахриди ку. Ака иш майли мардак. Туфли аҷоибот бурдум дадри хона мондум. Якам ҷору бигирам гуфтам и пуштпуштаи хонаро иҷора буру мегу. Мардак ту бовар намекунӣ. Як ҳастаме ки 3 сол пеш дар Наврӯзӣ бихар гуфтам, 1000 сум гуфт 800 сум наметам, ту нахриди баку. Анамо кастум мардак, анамо кастум дар пушти боми хидмон мегирам, мепӯшам, чену мардак, ами хирса шудам ки кастум пӯшидам, туфлиёр пӯшидам, ҳардуш ченима мардаке. Ҳам хирса шудам мардак ҷон ки. Ҳоли хирсанди? Дига қатима ҷанг намекунӣ? Эй мардаки сода, ҷанг чӣ дар кор дига? Ҷанг дар кор неста. Туфли дорам, кастум дорам, ҷанг чӣ дар кор ай мардак? Ман дига хити ҷанг намекунам. Ҷанг намекунӣ, хирсанди? Ҳо, хирсанду мардак. Ҳо. Қатиме ки ҷанг накунӣ занаку? Ҳама таги дивана би сепишкишам ғалтидаги ай ҳо. Чӣ? Gap next. Ha ha ha!